ассалому алайкум бародарони азиз меҳрубон. ҳоз мо барои шумо якчанд мошини нави арзон пешкаш кардем. мезганем ба мошини якум Toyota Mark II соли 1997, моториш 2, сӯзишвориш бензина, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Багдад. коробка автомат ай, нарх 18000 сомон ай. ба рубли имрӯза мо гардонем 105000 рубл мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экран ай. занг занед, бо соҳибаш маълумоти хуб бештарро ба шумо мегӯяд. мошини албатта мо вазн 2110 соли 2004 ай, моториш 1.7 ай. сӯзишвориш бензин ай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш механик ай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 17000 сомони ай, ба рубли имрӯза мо гардонем 99000 рубл мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экран ай. занг занед, бо соҳибаш маълумоти хубу бештарро барои шумо мегӯяд, бо чӣ дар дорад, чӣ дар надорад. мезгарем ба мошини навбати мо. мошини навбати мо Mazda соли 1991 моториш 2, сӯзишвориш бензина, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бӯстон. нархаш 14000 сомони ай, ба рубли имрӯза мо гардонем 81000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран ай. занг занед, бо маълумоти хуб бештарро мегӯяд, масалан чӣ дар дорад, чӣ дар надорад. бо соҳибаш гуфтагӣ занг занед, бо муомила мекунем. мезгарем ба мошини навбати мо. Lada Priora соли 2007 ай, моториш 1.6 ай. сӯзишвориш бензин ай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. коробкаш механик ай, нархаш 19000 сомон ай, ба рубли имрӯза гардонем 110000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби телефон дар рӯи экран ай. занг занед, бо маълумоти хуб бештарро мегӯяд. соҳибаш гуфтагӯяд ки занг занед, бо муомилаи хуб мекунем. Lada Priora. мезгарем ба мошини навбати мо. мошини навбати мо Mark II соли 1993, моториш 2, сӯзишвориш бензин, бо иш газ дорад. коробкаш автоматика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 18000 сомони ай, ба рубли имрӯза гардонем 104000 рубл мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экран ай. мезгарем ба мошини навбати мо. мошини навбати мо Daewoo Nexi солиш 1995 ай, моториш 1.6 ай. газ бо бензин дорад. хатиш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш механик ай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 9000 сомон ай, ба рубли имрӯза гардонем 52000 рубл мешавад. бародарони азиз, саломат бошед, зинда бошед, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.